Ассалому алайкум. Ба кулли ҳамон нафароне ки айни ҳол дар шабакаи барномасоз ТВ қарор дорем, боз бо шумо ҳастам Ҳақназар Данер. Хоб бачаҳои азиз, ами мақсади видеои ҳамирӯзаи ма оиди як секрети нави дигари Samsung Galaxy ки ба телефонҳои Samsung алоқамандӣ дорад. Кадом намуди телефони Samsung набошад, рақаме ки мегум кор мекунад бачаҳо. Бисёриҳо вақте телефон мехарем, ки ба фребо рӯбаро мешавем. Мисол дурӯғ мегӯянд мора ки ҳама хел телефоне не ки дар асли хел нест. Бояд чӣ хел фаҳмем ки ҳамин телефон дар ҳақиқат Samsung Galaxy A80 ки телефоне ки дар дасти ман аст. аввал ба кадом телефоне ки мехарем дроен амҷо памят нависем. Чӣ қадар памят дора? Масалан 128 гига памят дора, 8 гига оперативка. Ҳамин агар 64 мешид, ҳамин телефон мада, яъне ки покриват намекард. Як сурате ки мегирем 6-7 мегабайт аст. Як минут видео 500-600 мегабайт мешавад. 64 бошад, тамоман покриват намекунад. Хай ҷак чизе ҳаст, мефаҳмем шумо. Бо дар инҷа ба телефонда медурем, айҷа маълум мекунем ки чӣ телефон аст. Хубиш дар чие бачаҳо? Бо инҷа медурем, асосан мефаҳмем ки телефон дорем. Звездочка, рушотка 12 580, звездочка 369, рушотка. Аминҷа маълум мешавад ки дар дасти мо кадом намуди телефон аст, кадом сол баромагӣ ҳастад. Масалан Samsung бидаста A80, хоб 20.06.2019 баромад аст. хоб канал дастгирӣ кунем бародарои гиромӣ, боқӣ дар амони худо бошен. Видео